салом дӯстон, баъд аз бозии беҳтарини охири ҳафтаи гузашта ки дар он дастои Манчестер Сити ва Ливерпул дар Энфилд рақобат карданд, бисёриҳо бузургии Салоҳро васф мекунанд. Аллакай чанд марди футболӣ Салоҳро беҳтарин дар олам гуфтанд. Аз ҷумла баъди ин рақобат собиқи ҳимоятгари Ливерпул Каррагер ишора кард ки Салоҳ айни ҳол беҳтарин футболбози олам аст. Шумо мегӯед ки Каррагер баъси собиқ бозингари Ливерпул футболбози мисриро васфу ситоиш мекунад. Аммо ба суханҳои бозингари Челси чӣ мегӯед? Мо имрӯз дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Собиқ ҳамлагари лондониҳо Крис Саттон қайд намудааст ки дар ҳамин шаб рӯз Салоҳ беҳтар аз Месси ва Роналдо мебошад. Дар чанд мавсими охир Салоҳ нишондодҳои олӣ дорад. Бозингари мисрӣ дар чунин сатҳи баланд бо нишон додани натиҷаҳои олӣ собит мекунад ки ӯ то кадом андоза бозингари бузург аст, гуфт Крис Саттон. Дар баробари ин ду нафар боз чандин шахсони дигар аз дохили футбол омода ҳастанд то дар истоиши Салоҳ афсонаҳо эҷод кунанд. Дар салтанати ду шоҳ Месси ва Роналдо бозингарони мисли Салоҳ зери сояи онҳо мераванд. Каму беш Неймар тавонист бо худписандию ҳавобаландӣ ва албатта бозиҳояш худро ҳамчун нафари сеюм баъд аз Мессию Рони дар дилҳои мухлисон ҷо кунад. Агар ба статистика назар андозем, баъд аз рафтани Неймар ва ПСЖ дар ҳамаи мавсимҳо Салоҳ ҳам аз рӯи шумораи голҳо ва ҳам натиҷаҳои умумӣ аз бозингари бразилӣ беҳтар буд. Ва аммо аз чӣ бошад ки вингери Ливерпулро ҳеҷ гоҳ ҳамчун нафари сеюм баъд аз ду гиганти футболӣ ном набурданд. Мухлисони Ливерпул ва тарафдорони шахсии Салоҳ умед бар он мебанданд ки акнун дар бораи бозингари мисрӣ бисёртар мегӯянд ва ӯ вирди забонҳо боқӣ мемонад. Собиқ бозингари Бавария Руминига ӯро Месси Африқо ном бурд. Айни ҳол Салоҳ ва Роналдо дар Премер-лигаи Англия ҳастанд. Бе ягон шубҳа Роналдо сатҳи баландтариро нишон медиҳад ки инро голҳояш собит мекунанд. Салоҳ бошад дар баробари гол задан ҳамчунин барои бозии даставӣ нақши муҳимтарин дорад. Ӯ дар прессинг ки барои клуб хеле муҳим аст, яке аз фаъолтаринҳо мебошад. Дар баробари иҷро кардани рисолати асосии худ дар майдон Салоҳ ба хатти дифоъ як нав муъҷизакориро мебахшад ки дар бозӣ бо Сити инро дидем. Дар зарфи як бозии алоҳида бар зидди Сити Муҳаммад Салоҳ 3 баробар бештар аз Роналдо амалҳои прессингро анҷом дод. Баъд аз баргаштанаш ба Премер-лигаи Англия Роналдо танҳо 9 маротиба прессинг кард. Салоҳ бошад танҳо дар як бозӣ бо Сити 33 амали прессинг намуд. Агар аз нуқтаи назари шумораи голҳо гирем ҳам Салоҳ аз Криштиану пеш аст, 6 гол бар зидди 3 гол. Аммо гап на танҳо сари миқдори голҳо меравад. мағзи масъала таъсири умумии бозингарон ба натиҷаи ниҳоии бозиҳои анҷомдода мебошад. Дар ин ҷода дар ҳамин шабу рӯз Салоҳ аз Роналдо пеш аст. Ҳолати Мессиро дар ПСЖ медонем, он ҷо мушкилиҳои зиёд дида мешаванд. Дастаи мисли Рен бидуни ягон ситораи дурахшон ҳамаи ситораҳои шаҳри Парижро хомӯш кард. Бузургии асосии Месси ва Роналдо дар барқарорӣ ва устувории онҳост ки таи беш аз 15 соли охир сатҳи бузургтаринро нигоҳ дошта тавонистанд. Салоҳ дар 5 мавсимаш дар Ливерпул ин сатҳро нигоҳ дошту беҳтарин бозиҳояшро идома дода нест. Ҳамвора сифати беҳтарин бозиро нишон додан гувоҳи бузургии футболбози мисрист. Ҳамчунин фаромӯш набояд кард ки системаи клуб ва Салоҳ ҷуфти муносибанд. Сухан аз даҳони Луқмон хуш аст мегӯянд дар мо. Билохир худи Килиан Мбаппе атрофи гузаришаш ба дастаи Реал Мадрид ибрози андеша кард. Ман бо ПСЖ шартномаро тамдид кардан намехостам. Ҳанӯз моҳи июл баробарияти даста гуфтам ки маро ҷавоб диҳанд. Мехостам даста аз фурӯхтани ман маблағи муайянро ба даст дорад то дар харидории ҳамлагари нав мушкилӣ надошта бошам. Ман дастаи ПСЖро хеле дӯст медорам. Ин тим ба ман ҳамаи чизро фароҳам овард. Ман 4 соли беҳтаринро дар ин ҷо сипарӣ кардам. қарори худро хеле барвақт гуфтам, чун мехостам даста атрофи он андеша кунад ва аз ин қарордод ҳама бурд кунанд. Ман ишора кардам ки агар даста моро иҷозати рафтан надиҳад, ман ин ҷо фаъолиятамро идома медиҳам. Шахсан барои ман қабул кардани қарор дар охирин ҳафтаи август писанд набуд, чунки ман аз хоҳиши рафтанам ҳанӯз моҳи июл гуфта будам, гуфт Мбаппе. Тобистони соли ҷорӣ дастаи Реал Мадрид ба шикори Мбаппе баромад. Мадридиҳо ду пешниҳодро ба дастаи шаҳри Париж пешниҳод карданд, аммо танҳо ҷавоби рад гирифтанд. Мбаппе тобистони соли 2022 метавонад баъси агенти озод аз ПСЖ биравад. ӯ ҳақ дорад то аз моҳи январ гуфтушунидҳоро бо дастаҳои дигар оғоз кунад. Мбаппе ҳами ПСЖро хӯрда буд, аммо маълум аст ки ба шайхҳо пул проблема нест. Акнун Реал маблағ сарф карда онро метавонад барои ҳимоятгар харҷ намояд. Мбаппе аслан ба дастаи ояндааш кӯмак карда. Собиқ қаҳрамони муҳорибаҳои омехта дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов дар варзишгоҳи Энфилд қарор дошт ва бозии дастои Ливерпул ва Манчестер Ситиро аз наздик тамошо кард. ӯ дар бораи як ҳолати ногувор ки пас аз бозӣ рух дод сухан кард. вақте ки ман аз варзишгоҳи Энфилд баромадам, ба издиҳоми мухлисони Ливерпул афтодам. ҳамаи онҳо маст буданд, аммо ман омода будам ки бо онҳо мубориза барам. ин лаҳзаи хавфнок буд, гуфт Ҳабиб.
як рӯз пеш аз ин ҷанговари доғистонӣ дар Олд Траффорд бозии дастаҳои МЮ ва Эвертонро тамошо кард. ӯ муносибатҳои хуби дӯстона бо Криштиану Роналдо дорад. ҳамчунин дар рӯзи баргузории бозӣ Ҳабиб Нурмагомедов бо сэр Алекс Фергюсон вохӯрд. сэр Алекс ба ӯ нӯшидани виноро пешниҳод кард, аммо Ҳабиб Нурмагомедов аз ин пешниҳод даст кашид. размовари кишвари Русия мухлиси ашадии футбол мебошад. ӯ ҳатто борҳо ба студияи шабакаи Матч ТВ барои таҳлил ва пешгӯии бозиҳо даъват шуда буд. дар чемпионати Аврупо Ҳабиб Нурмагомедов пешгӯӣ кард ки Англия қаҳрамон мешавад ва ин даста то финал рафт. аммо ташрифи ӯро ба бозии ду дастаи душмани Манчестер Юнайтедро бисёриҳо дуруст нафаҳмиданд. агар барои тамошои бозии хуб ӯ ин корро мекард, ҳеҷ гап набуд, аммо баъдан гуфт ки дар ин рақобат Манчестер Ситиро мухлисӣ кард. баъд аз бозии дастаҳои МЮ ва Эвертон ҳамлагари манчестериҳо Криштиану Роналдо аз майдон бо симои ғазаболуд баромад. собиқ дифоъгари дастаи МЮ Гари Невил атрофи ин амали ҳамлагари 36-солаи португалӣ чунин ибрози андеша кард: ман баромадани Роналдоро аз майдон мушоҳида кардам. наметавонам бигӯям ки ин кораш ба ман писанд омад. агар Роналдо бозӣ накунад, албатта ӯ хавотир мешавад. ҳар боре ки дастаи ӯ ғолиб намешавад, ӯ нигаронии худро рӯ шод нишон медиҳад. аммо дар ин бозӣ ҳангоми аз майдон баромадан Криштиану чизе ба дилаш мегуфт. ин амали ӯ солҳои зиёд ба миён мегузорад. ӯ чӣ гуфт? аз кӣ нигарон аст? метавон танҳо ба сармураббӣ ин суханҳоро рабт дод. Криштиану хуб медонад ки бо ин амалаш ӯ Сулшерро зери фишор мегузорад. оле бе ҳамин ҳам зери прессинг қарор дорад. Роналдо дар ҳар бозӣ гол намезанад, дар ҳар рақобат ба майдон ворид намешавад. аммо агар навбат ба навбат ба чунин корҳо даст занад, фишор ба Сулшер ба маротиб бештар мешавад, гуфт Невил. қаблан дар дастаҳои дигар ҳам Криштиану чунин амалҳоро анҷом медод. шояд шикояти асосии ӯ аз қарор надоштанаш дар ҳайати асосии МЮ бар зидди Эвертон бошад. ин бозӣ бо натиҷаи мусовии 1-1 ба поён расид. Криштиану Роналдо дар қисми дуввуми дидор ба майдон ворид шуд. гурӯҳи одамони дигар ки он қадар Роналдо барояшон хуш намеояд, ба ин андеша ҳастанд ки Роналдо ба сабукдӯш шудани сармураббии навбатӣ сабабгор мешавад. шумо дар ин бора чӣ андеша доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.